дар дораи чорабиниҳои пеш аз интихоботӣ вакилони даъвати нави маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳавзаи якмандатаи интихоботии мир саид али ҳамадонӣ рақами 35 вохӯрии ҷамъбастии номзадҳо бо иштироки намояндагони 4 ҳизбҳои сиёсӣ бо овоздиҳандагон доир гардиданд. дар ҷамоати деҳоти ба номи миралӣ маҳмадалиев ноҳияи восе намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ шиору ҳадафҳои барномавии пеш аз интихоботии ҳизбҳоро ба саҳми овоздиҳандагон расониданд. дар баромадҳои худ онҳо таъкид доштанд ки кӯшиш менамоянд сазовори эътимод ва боварии овоздиҳандагон гарданд. дар комиссияи ҳавзаи интихоботии якмандатии мир саид алии ҳамадонӣ ки 11 нафар аъзо дорад, 64 участкаи интихоботӣ шомил мебошад ки аз он 46 участкаи интихоботӣ дар қаламрави ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ ва 18 тои дигар дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти гилистон ва ба номи миралӣ маҳмадалиеви ноҳияи восе қарор доранд. имрӯзҳо рафти омодагӣ барои маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи қарибилвуқӯӣ дар пеш истода дар ҳамаи участкаҳои интихоботӣ бо маром идома дорад. дар асоси нақшаи кори худ ҳавзаи интихоботии мир саид алии ҳамадонӣ рақами 35 як қатор корҳоро ба сомон расонда истодааст. дар давраи пешбарии номзадҳо ба комиссияи ҳавзаии интихобот аз номи 6 нафар ҳуҷҷат барои ба қайд гирифтан пешниҳод гардида буд. дар натиҷаи санҷиш ва омӯзиши ҳуҷҷатҳо комиссияи ҳавзаи интихоботии мир саид алии ҳамадонӣ рақами 35 дар асоси қарори худ аз 6 феврали соли 2020 4 нафар номзадҳоро аз ҳизбҳои сиёсии ҳизби халқи демократии тоҷикистон, ҳизби ислоҳоти иқтисодии тоҷикистон, ҳизби аграрӣ ва тариқи худпешбарӣ ба қайд гирифтанд. дар марҳилаи дигари маъракаи пеш аз интихоботӣ ки ин ташвиқоти пеш аз интихоботӣ ном бурда мешавад ва аз рӯзи ба қайдгирии номзадҳо то як рӯз пеш аз интихобот, яъне то рӯзи 28 феврали соли 2020 то соати 24:00 идома дорад. тибқи ҷадвали тасдиқнамудаи комиссияи ҳавзавии интихобот сар карда аз рӯзи 12 феврали соли ҷорӣ дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ ва восе вохӯрии номзадҳо бо интихобкунандагон мунтазам ҷараён дорад ва имрӯз аллакай ин 20-умин вохӯрие мебошад ки дар қаламрави ҷамоати деҳоти ба номи миралӣ маҳмадалиеви ноҳияи восе баргузор мегардад. дар давраи гузарондани вохӯриҳо бо номзадҳо ҳамаи номзадҳо дар асоси принсипҳои баробар иштирок намуданд ва бо барномаҳои пеш аз интихоботии худ муфассал баромад намуданд. комиссияи ҳавзавии интихобот тамоми чораро меандешад ки ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар як сатҳи баланд доир гардад ва итминони комил дорем ки ин маърака дар рӯҳияи баланди сиёсӣ баргузор хоҳад гашт. дар ҷанбасти суханронии худ баромадкунандагон аз ҳамаи интихобкунандагон даъват ба амал оварданд ки рӯзи 1 март дар интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ фаъолона иштирок намуда ба ҷонибдории номзадҳои арзанда овоз диҳанд.